салом дӯстон, бозори хариду фурӯши футболбозон гарм аст. Он трансферҳое ки ҳама интизоранд ва мо дар бораашон чанд бор гап задем, дар кадом вазъият қарор дошта бошанд. Мейсон Маунт ба Манчестер Юнайтед ҳам намегузарад. Ин гузариш қатъ шуд. Дар мавриди маблағи трансфер ба мувофиқа нарасиданд. Акнун девғои сурх ба Кайседо рӯй меоранд ки дар бораи ин бозингари хуби Брайтон мо хабари алоҳида дорем. Дастаи якуми Манчестер барои нигоҳ доштани Бернардо Силва сахт талош мекунад. Ба футболбози португалӣ аз Арабистони Саудӣ пешниҳоди хуб шудааст. Арсенал бошад ҳоло ҳам умеди худро аз Деклан Райс накандааст, аммо бо Сити рақобат кардан хеле мушкил аст. Ливерпул аз чӣ бошад дар бозори хариду фурӯши футболбозон фаъол нест. Реал бошад комилан оромиро ихтиёр кардааст. Аз ин баъд дар аввали видео кӯтоҳ аз хулосаи як рӯзи трансфер мегӯем, баъдан хабарҳоро пешниҳод мекунем. Аз шумо фақат як лайк мондан лозим мешавад ки ин барои паҳн шудани видео хеле муҳим аст. Дӯстон, футболи бошгоҳӣ дар танаффус аз ҳама мухлисон набояд зиқ шаванд, зеро айни замон турнири чемпионати Аврупо байни ҷавонон гузашта истодааст. Португалия қувваи худро бо Белгия месанҷад. Украинаро бозии мушкил бо Испания интизор аст. Яке аз фаворитон Англия ва Олмон ки зур будани худро нишон медиҳанд. Чӣ гуна сенсатсиё моро дастҳо тайёр карданд. Тамошои ҳамаи рақобатҳоро бо сарпарасти видеои мо ширкати 1x бозам ҷолибтар гардонед. Дар он ҷо регистратсияи осон, пур кардани маблағ аз тамоми гӯшаву канори дунё, вале аз ҳам муҳим бонус то ҳаҷми $100 дар аввалин пардохт бо промокоди AMG 0777 ссилкаи бозӣ дар комментарияи ин видео. Манчестер Сити мехоҳад канори рости хатти дифоъро қавӣ гардонад. Дар ин канор номзади асосӣ барои овардан ба даста дифоъгари дастаи ПСЖ Ашраф Ҳакимӣ ба ҳисоб меравад. Давоми солҳои охир футболбози хатти дифоъ хеле пеш рафтааст. Бозии ӯ ҳам ба роҳбарият ва ҳам ба истиёди мураббиёни дастаи Манчестер Сити хеле писанд аст. Аз ин лиҳоз ҳама тарафдори он ҳастанд ки Ашраф Ҳакимиро ба дастаи Манчестер Сити оранд. Худи футболбози марокашӣ ҳам тибқи маълумотот зидди бозӣ кардан дар дастаи Манчестер Сити нест. Ӯ мехоҳад бо Пеп Гвардиола кору фаъолият кунад ва ба дастовардҳои хуб ҳамроҳ бо ин мутахассис ноил шавад. Бозингари номбурда чанд бор орзуи бозӣ кардан дар Реалро ҳам Рушод ишора кард, аммо мадридиё айни замон дар фикру андешаи дигар ҳастанд. Бо он тактикае ки айни замон Гвардиола дар дастаи Манчестер Сити мондааст, бозии Ашраф Ҳакимӣ баробар мешавад. Агар се дифоъгари марказӣ ба мисли қисми бештари бозиҳои мавсими сипаршуда монда шавад, пас Ҳакимӣ аз канори рост метавонад дар тамоми ҳудуди майдон бозӣ кунад. Суръат, техника ва пайвастшавиҳои ӯ ба ҳамла он чизҳое ҳастанд ки ба Хосеп Гвардиола лозим мебошанд. Ҳамчунин ин футболбоз сари вақт ба хатти дифоъ бармегардад. Маҳоратҳои дифоъкоронаи ӯ ҳам хуб ҳастанд. Агар дар ПСЖ ин футболбоз худро ҳамчун бозингаре нишон дод ки метавонад дар ҳамла тавассути канор бозии хуб нишон диҳад, пас дар ҳайати мунтахаби Марокаш исбот кард ки ӯ метавонад дар хатти дифоъ ҳам яке аз бозингарони олӣ бошад. Айни замон Манчестер Сити дар бозори трансферӣ он қадар фаъол нест, аммо баъд аз тамом шудани ҷашнгириҳои даста барои ба даст овардани требл ин масъала акнун ба зинаи якум мебарояд. Оҳиста-оҳиста Манчестер Сити барои ҷалб кардани Ашраф Ҳакимӣ омода мешавад. Ҷавон будани футболбози мазкур як омили дигаре аст ки дар шаҳри Манчестер ба ояндаи дурахшони ӯ бовар доранд. Антуан Гризман ва Криштиану Роналдо метавонанд ҳамдаста шаванд. Дастаи Ал-Наср мехоҳад Антуанро аз дастаи Атлетико харида ӯро ба чемпионати Арабистони Саудӣ барад. Ин клуб мехоҳад ба Атлетико 25 миллион дода Гризманро бигирад. Ба худи Антуан бошад, дастаи мазкур метавонад дар як сол то 50 миллион евро бидиҳад. Намояндаҳои дастаи Ал-Наср аллакай дар роҳи сафар ба Испания ҳастанд ва мехоҳанд бо намояндаҳои дастаи шаҳри Мадрид вохӯрда имконоти харидории бозингари фаронсавиро аз онҳо пурсон шаванд. Аммо суоле ба миён меояд ки оё ба худи Гризман ин гузариш лозим аст ё ки не. Ӯ 32 сол дорад, аммо яке аз мавсимҳои беҳтарини худро Гризман маҳз дар 32 солагиаш гузаронд. Ӯ дар Атлетико пас аз баргаштан аз Барса беҳтарин бозӣ нишон дода истодааст. Мавсимро Гризи бо 15 гол ва 16 ассист дар чемпионати Испания тамом кард. Дар чунин формаи беҳтарин ин футболбоз ба куҷо меравад? Ин якум. Масъалаи дуввум он аст ки Антон яке аз шахсони аврупоӣ бо нигоҳҳои нав мебошад. Ӯ ҳамҷизгароҳоро тарафдорӣ мекунад, ороиши мӯи сари ҷилӯдор мекунад, тарзи бисёр аҷоиби ҷашнгирии голҳо дорад ва ҳоказо.
дар Арабистони Саудӣ ки он ҷо маҳдудиятҳо хеле зиёд ҳастанд, ин футболбоз худро роҳат эҳсос намекунад. Гузашта аз ин Гризман баскетболро хеле дӯст медорад ва чандин маротиба ишорат кард ки мехоҳад наздиктар ба NBA бошад. Яъне ӯ чанд соли дигар дар Аврупо монда, пас он метавонад наздиктар ба Лигаи миллии баскетбол ба чемпионати MLS биравад. Аз ин гуфтаҳо маълум мешавад ки Гризман аз Роналду дида ба Месси наздиктар будааст. Бекхем метавонад Антуанро ҳам ба Майами даъват кунад. Дастаи Челси дар андешаи харидории Мойзес Кайседо аз дастаи Брайтон ҳастанд. Бозингари мазкур футболбози хатти нимҳимояи такягӯӣ буда аслан чандин дастаҳо хоҳиши ба даст овардани ӯро доранд. Барои мисол, зимистон дастаи Арсенал мехост бо нархи 70-80 миллион евро ин бозингарро ба сафи худ ҷалб кунад, аммо он вақт Брайтон аз фурӯхтани апорники худ даст кашиданд. Айни замон ҳам дастаи Челси тақрибан ҳамин қадар маблағ ба Брайтон доданӣ аст. Чунон менамояд ки ин навбат Брайтон барои фурӯхтани футболбози хатти нимҳимоя розӣ аст. Пас суоле ба миён меояд ки чаро зимистон Брайтон ин бозингарро ба Арсенал нафурӯхт. Шояд онҳо пули андаке бештар аз Челси ҳам медоданд. Гап сари ин ки ҳамон вақт дастаи Брайтон имконият дошт аввалин маротиба ба мусобиқаҳои аврупоӣ роҳ ёбад. Аз ин хотир дар миёнаи мавсим дар зимистони хунук ин бозингарро нафурӯхт. Акнун имконияти ба даст овардани ин маблағ ҳам аст ва ҳамчунин метавон ба ҷои Кайседо як нафари дигар ҷустуҷӯ намуд. Худи Кайседо ҳам зид нест ки дар дастаи Челси фаъолияташро идома диҳад. Месси аз ҳама бозингари қиматтарини олам шуд, аммо дар байни онҳое ки аз синни 36 боло ҳастанд. Дар ин байн футболбозони зиёди номдор мебошанд. Аз ҷумла рақиби ҳамешагии Месси Криштиану Роналдо дар ин рӯйхат қарор дорад, вале нархи ӯ арзонтар аз Месси аст. Месси айни замон 36 сол дорад ва 45 миллион евро нарх дорад. Криштиану бошад 38 сола аст ва ӯ танҳо 15 миллион нарх дорад. Фарқият ин ҷо хеле бузург дида мешавад. Баъди ин ду нобиға ниҳоятгари дастаи Реал Мадрид Лука Модрич аст ки футболбози мазкур 10 миллион евро нарх дорад. Дар зобони қиматтарини калонтар аз 36 сола Мануэл Нойер буда ӯро метавон бо 7 миллион евро харид. Серхио Рамоси 37 сола 6 миллион евро арзиш дорад. Оливер Жиру ки гӯё ҳамеша бозӣ мекунад, айни замон 36 сол дорад ва ӯро метавон бо нархи 4 миллион евро ба даст овард. Кейлер Наваси 36 сола ҳам ҳамин қадар арзиш дорад. Луис Суарес, Давид Силва ва Эдин Джеко ҳам дар ин даҳгонаи қиматтарин бозингарони солхӯрда қарор доранд. Ҳамаи онҳо 4 миллионӣ нархӣ доранд. Ин арзише ки ба футболбозон монда шудааст маънои онро надорад ки агар ягон даста хоҳиши харидани онҳоро дошта бошад, ҳатман бояд бо ҳамин нарх онҳоро бигирад. Қисми бештари онҳо бепул ба дастаҳои дигар мегузаранд. Аммо дар ин байн бозингароне ҳастанд ки барои онҳо дастаҳои арабӣ пули калон сарф карда метавонанд. Мисол барои Модрич аз Арабистон омода буданд ки 25 миллион ба Реал бидиҳанд. Ба ҳамин тамом воридам ки эҷодкории ман ба шумо писанд меояд. Лайк, комментария ва дар канал обуна шуданро аз ёд набароред. Бо шумо мисли ҳар вақтан Муҳаммад Гаиров. Хай бародарон, дар паноҳи Аллоҳ.